дар қалби ин кӯҳҳои сар ба фалак кашида аз баландиҳо ин ниагараи фонӣ мерезад. ман ҳоло дар пеши шаршараи Искандаркул истодам. об аз баландии 40 метр меуфтад ки тамошои он ҳаяҷоновар аст. ҳар сол сайёҳони зиёде ба тамошои ин манзара меоянд. Алӣ Маҷидов нигаҳбони онҳост, то ҷонашонро дар хатар наандозанд. ростӣ ҷойи хатарнокест. ман масъули амнияти онҳо ҳастам. барои ҳамин бояд ҳар қадами онҳоро зери назар бигирам. он ҷо нарав, ин ҷо набаро, поин нафуро. ана ҳамин хел низом. бо сайёҳон сару кор доштан душвор аст. Алӣ Маҷидов нерӯи шаршараи мазкурро бемисл медонад. дар ҳақиқат уфти обро аз ин баландӣ тамошо кардан лаззати хос дорад. чунин диданиҳо дар атрофи Искандаркул зиёданд. ба ҷуз Искандаркул инҷо кӯли Морон вуҷуд дорад. онро ба хотири рустаниҳои даруни об чунин номиданд, ки ҳангоми ҳаракат дар қаъри об морро мемонанд. савоҳили кӯли Морон то 6 метр чуқур аст. дар байни он то 16 метр мерасад. мардуми таҳҷоӣ дар ин кӯл моҳӣ шикор мекунанд, ки вазнашон то 3 килограмм мерасад. ҳамчунин мешавад бо 10 сомонӣ қайиқи резинӣ ба иҷора гирифт ва ба ин паҳнои обӣ фурӯ рафт. об сард аст, аммо мардум дар он шиноварӣ мекунанд. ман аз шимоли Нидерландиам. он ҷо кӯҳҳо ҳамагӣ 30 метр баландӣ доранд. барои ҳамин ман хостам кӯҳҳои баландро бубинам. агар инро мехоҳед бубинед, ба Искандаркул биёед. Искандаркул дар баландии 2195 метр дар қатор кӯҳҳои ҳисор ҷойгир аст. мардум бар ин боваранд, ки номашро аз Искандари Мақдунӣ гирифтааст. атрофи кӯл 18 километр аст. ба ин кӯл 4 рудхона ворид шуда, як дарьё бо номи Искандардарьё берун меояд. оби ин рудхона аз тариқи шаршараи Фон ё шаршараи Искандардарьё берун мешавад. таърихи саёҳатҳо дар ин тахта сангдар ҷофтанд, ки қадимтарини он ба соли 1870 тааллуқ дорад. ин тахтасанг дафтари хотираҳои Искандаркул аст. аввалин бор тоторҳои Русия ин ҷо дар соли 1870 соядаст мондаанд. дафтари хотираҳои Искандаркул дар ҳудуди стансияи ҳавошиносӣ ҷойгир аст. ин тахтасанг посбонӣ мешавад ва фақат чеҳраҳои машҳур, геолог ва альпинистҳо дар он соядаст мемонанд. мо намегузорем ки соядаст бо ранг навишта шавад, бояд канда шавад. ин таърихи Искандаркул аст. касе ҳам пайдо шудааст, ки ин низомро риоя накардааст. аслан бигирем, Искандаркул маконест, ки то ҷои муқаррарот доим намемонанд, чунки табиати зинда шуморо ба дигаргун шудан ташвиқ мекунад. ҳайрон мемонедан аз дили санг чӣ хел об мебиёяд. ҳамин ба оҷа шумо албатта боварӣ мекунед, ки обо бинед чӣ хел ҳамин тамошо карда шино мегӯед. 5 чашма аз қалби санг берун меоянд. мардум ба ин боваранд, ки ҳар чашмае манфиати алоҳида мерасонад. гоҳо мардум дар лаби ин чашмаҳо умеду орзуҳои худро мегӯянд. мана ҳам нӯшидем, ҳам хона мебарем бо ҳамин оба. Искандаркулро макони асроромез ва қиссаҳо метавон номид. ҳазорҳо мардум ҳар сол ба ин ҷо меоянд, то саргузашти худро дарёбанд. Искандаркул бисёр ба мо маъқулай. ҷои салхин, мардум, ҳар хел мардум дар инҷо шинос шудем. табиати зебо дорад. оби тоза бисёр маъқулай ба мо. касе ҳам бо хаймаҳои худ меояд ва ҳам ба ивази 50 сомонӣ дар ин хонаҳо метавонад кати хоб гиранд. шояд оби гармро бояд бештар мекарданд, зеро хеле кам аст ва вақте чумакро мекушоӣ, зуд об сард мешавад. лаҳзаи ин ҷо таассуроти давомдорро меофарад. ҳам субҳаш, ки табиатро зинда мекунад, ҳам шомаш, ки шуморо ба оғӯши оромии форам мебарад.
танҳо дар ин ҷо дар баландии 2195 метр шумо ғуруберо мушоҳида мекунед ки болои Искандаркӯл мефарояд. фикр мекунам ин яке аз маконест ки ҳатман бояд ба тамошои он тобистони имсол сафар кард.